солҳо дил талаби ҷоми ҷам аз мо мекард. Он чӣ худ дошт зи бегона таманно мекард. гавҳаре аз садафи қавну макон берун аст. талаб аз гумшудагони лаби дарьё мекард. салом, хушомадед ба канали расмии тоҷикон. моро пайгирӣ кунед, обуна шавед. обуна шудан бузургтарин ҳимоят аз ҷониби шумо барои мост ва ҳавасманд мешавем ки меҳнати моро қадр мекунед ва боз наворҳоро хубтару беҳтар таҳия мекунем. созмони милали муттаҳид маркази муҳимтарини дипломатии ҷаҳон ба шумор меравад. дар бораи ин созмон дар видеоҳои дигар маълумот хоҳем дод. дар назди бинои қароргоҳи созмони милал дар шаҳри Вена муҷассамаи 4 мутафаккири бузурги форсу тоҷик соли 2009 гузошта шуд. ин 4 нобиға Абуалӣ ибни Сино, Умари Хайём, Закарёи Розӣ ва Абурайҳони Берунӣ мебошанд. муҷассамаҳо бо болопӯш дар шакли чортоқест ки айвону сутунҳояш бо сабки меъмории миллии замони ҳахоманишиён сохта шуда, зери он аз 4 тараф 4 муҷассамаи нобиғаҳои форсу тоҷик нишастаанд. дар Аврупо ин нобиғаҳоро бештар ҳамчун шоир мешиносанд, аммо ногуфта намонад ки ин нобиғаҳо ҳамчун файласуф, риёзидон, астроном, табиби беҳамто, олим ва баъдан шоир. дар баробари ин ҳама донишмандии соҳаҳои илмҳои мухталиф ки онҳо дар он замон саҳм гузоштанд, боз ба шоирӣ машғул буданду сурудаҳои нотакроре боқӣ гузоштанд. ибни Сино ки ӯро дар Аврупо Авитсена мешиносанд, донишманд, табиб ва файласуфи форсу тоҷик аз Хӯросон аст ки дар маҷмӯъ дар 29 соҳаи илм саҳм гузошта 450 асар навиштааст, аммо мутаассифона 274 тои он ба мо расиданд. Умари Хайём пеш аз ҳама риёзидон, астроном, файласуфи барҷаста, муаллифи силсила рубоиёти фалсафӣ мебошад. Умари Хайём нобиғаи алгебра тавассути сохтани таснифи моделҳои кубӣ ва ҳалли онҳо бо истифода аз қисмҳои конусӣ дар илми башар роҳ кушодааст. ӯ бо эҷоди дақиқтарин тақвими имрӯза машҳур аст. таърих огоҳ аст ки дар замони ин нобиғаи хуросонӣ компютеру нармафзорҳо набуд, бале ӯ тавонист дақиқтарин тақвим ва мураккабтарин масъалаҳои илмро барои башар ба саҳм гузорад. Абубакр Муҳаммад Закарёи Розӣ олим, донишманд, табиб, кимиёгар ва файласуф буд. бисёре аз асарҳои ин нобиға ба лотинӣ тарҷума шуданд ва дар байни донишмандони Аврупо машҳур гардидааст. Закарёи Розиро дар Аврупо бо номҳои лотинишуда Разес ва Абубатер мешиносанд. ӯ бо асарҳои сершумори бузургаш дар соҳаҳои химия, физика, астрономия, мантиқ, ахлоқ ва фалсафа саҳм гузоштааст. Абурайҳон Муҳаммад Аҳмади Берунӣ олим ва мутафаккир, муаллифи асарҳои сершумори бузург оид ба таърих, география, астрономия, математика, механика, геодезия, минералогия, геология ва бисёри илмҳо мебошад. асарҳояш бо забони тоҷикӣ форсӣ ва арабӣ навишта шудаанд. хуб дӯстон, ин буд нигоҳе ба муҷассамаҳои донишмандони форсу тоҷик. мо фахр мекунем бо чунин донишмандону олимон. фикру пешниҳодҳои худро дар зери видео ҳатман нависед. сипосгузорем ки бо мо ҳастед.